бо роҳбарони гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ҳамақида буда барои расидан ба мақсадҳои ягонаи нопоки худ онҳоро маблағгузорӣ мекунанд маблағгузорӣ ба ҷинояткорӣ ҳамшарикӣ дар ҷиноят мебошад мувофиқи моддаи 5и кодекси ҷинояи ҷмии тоҷикитон иштироки якҷояи қаздонаи ду ё зиёда шахсон дар содир намудани ҷинояти қаздона шарикӣ дар ҷиноят эътироф мешавад ин шахсон мувофиқи қисми чори моддаи сю7фти кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон барои ҷиноятҳои содир намудаи гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ба сифати ташкилкунанда таҳриккунанда ё ёрдамчӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд маблағ гузории ҷинояткорӣ ин бевосита ё ба восита пешниҳод намудан ё ҷамъ овардани воситаҳо бо мақсади пурра ё қисман истифода бурдани онҳо барои ташкил мисл дар ҳодисаҳои моҳи ноябри соли 2021 дар шаҳри хоруғ ташкилотҳои хориҷӣ ё намояндагони онҳо ташкилотҳои экстремистӣ террористӣ шахсони алоҳида ва инчунин аз ҷониби шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон ки дар хориҷи кишвар қарор доранд ба гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон тавассути бонк ва тариқи ҳавола маблағҳои пулӣ равон карданд роҳбарон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷинояти шаҳри хоруғ маблағҳои пулии мазкурро барои нооромсохтани вазъият истифода намуда ҷавононро гумроҳ ва фирефтаи доми худ карда дар бетартибиҳои оммавӣ гирдиҳамоиҳои ғайриқонунӣ ва содир кардани дигар ҷиноятҳо истифода бурданд дар натиҷа ҷавононе аз ниятҳои нопоки роҳбарони гурӯҳҳои муташаккили ҷинояти ноогоҳ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шуда аз озодӣ маҳрум мегарданд